Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. Якуми март дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон 41-умин мусобиқаи ҷоми Осиё байни дастаҳои ҷавонони то 20 сола оғоз мешавад ки дар он тими миллии Тоҷикистон низ ширкат мекунад. Ба ҳамин хотир дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон барои ширкат дар даври ниҳоии ҷоми Осиё 2023 ба шаҳри Тошкан раҳсипор шуд. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ҳайати мунтахаби кишварро ноиби якуми президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Хуршед Мирзо гусел карда ба онҳо дар қисмати ниҳоии чемпионати Осиё муваффақият таманно кард. барои мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ин панҷумин иштирок дар қаҳрамони Осиё хоҳад буд. қаблан дастаи ҷавонони мо дар солҳои 2006, 2008, 2016 ва 2018 дар ин марҳилаи мусобиқа ширкат карда буд. натиҷаи беҳтарини мунтахаби Тоҷикистон баромадан ба даври чорякниҳоӣ дар Баҳрайн 2016 ва Индонезия 2018 мебошад. дар ҷоми Осиё имсол мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон таҳти роҳбарии мутахассиси беларусӣ Олег Кубарёв дар гурӯҳи С бо дастаҳои Урдун, Умон ва Кореяи Ҷанубӣ рақобат мекунад. Ждем хорошей игры, хотим хорошего результата, хотим порадовать болельщиков, но, естественно, показать все, на что способны. В целом все условия довольны, но, мне кажется, ни один тренер никогда до конца не может быть довольным, потому что всегда хочется чего-то еще, кажется, что вот чего-то, может, еще и не доделали. Я никогда никаких обещаний не даю. Мы постараемся сделать все возможное, чтобы болельщики увидели, что мы не зря это время проводили, и не зря были на сборах и готовились очень серьезно. Мы умедворим ки дар ин мусобиқот натиҷаи хубро нишон бидиҳем ва бо сари баланд ба ватан барбигардем. Инҷо командаи суст нест, ҳама пурқувват ҳастанд, ҳамае ки ба ин чемпионати Осиё роҳ хоҳад гирифтанд, ҳама даставо пурқувват ҳастанд ва мо Урдунро бозиашро тамошо кардем. Нисбат ба Сурия Урдун пурқувваттар аст. тими ҷавонони Тоҷикистон бозии якуми худро дар ҷоми Осиё 2023 2 март бо тими Урдун доир мекунад. вохӯрӣ дар варзишгоҳи Локомотиви шаҳри Тошкан баргузор гардида соати 17 оғоз мегардад. сипас рӯзи 5 март бозингарони мо бо ҳамсолони худ аз Умон ва 8 март дар бозии охири марҳилаи гурӯҳӣ бо яке аз фаворитҳои мусобиқот Кореяи Ҷанубӣ нерӯ месанҷанд. дар сурати аз гурӯҳ баромадан ба даври чорякниҳои мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон бо яке аз дастаҳои гурӯҳи Д Ҷопон, Арабистони Саудӣ, Чин ё Қирғизистон бозӣ мекунад. бояд гуфт ки 4 тими беҳтарини ҷоми Осиё 2023 миёни ҷавонони то 20 сола ба ҷоми ҷаҳон 2023 меравад ки баргузориаш дар Индонезия дар назар аст.